ноҳияи лағш 6 мутахассиси соҳа кору фаъолияти назаррас доранд. ёдовар мешавем, ки шӯъбаи кишоварзии ноҳияи лағш қаблан дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷойгир буда аз 4 ҳуҷраи корӣ иборат буд. акнун дар бинои наву замонавӣ мутахассисон имкон доранд, ки ҳуҷҷатнигорӣ, банақшагирӣ, ҳисобот ва дигар корҳои марбут ба соҳаи кишоварзиро бо сифат ба иҷро расонда фаъолияти назаррас дошта бошанд. дар таххонаи бино бойгонӣ ҷойгир карда шуда, ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ бо мизу курсӣ ва дигар техникаю таҷҳизотшон. маврид ба ёдоварист, ки шуғли асосии сокинони ноҳияи баландкӯҳи лағш кишоварзӣ, чорбопарварӣ ва боғдорӣ аст. аз ин рӯ бинои мазкур барои фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ ба мутахассисони соҳаи кишоварзӣ бунёд шудааст. муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ миннатдории худро байон мекунем. мо кишоварзони ноҳия оянда ният дорем, ки истеҳсолоти картошкаро баланд дошта, кишти картошка дурнаморо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулонро барои иҷрои босифати ӯҳдадориҳо ва ривоҷу равнақи бештари соҳаи кишоварзии ноҳияи лағш вазифадор намуданд. пас аз ба истифода додани бинои шӯъбаи кишоварзии ноҳияи лағш, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва дастранҷи хоҷагидорон дидан карданд. аҳли заҳмати ноҳия навъҳои гуногуни сабзавоту полезӣ, ғалладона, меваи тару тозаи табиӣ, асал ва техникаи кишоварзиро ба намоиш гузоштанд. ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Ваҳдат бинои шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи марказии ноҳияи лағшро ба истифода супориданд. шӯъбаи бемориҳои сироятӣ аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда, дорои 14 ҳуҷра ва 28 хати хоб барои беморон мебошад. дар иншооти нави соҳаи тандурустӣ барои ташхису табобат ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ шароиту имконияти зарурӣ фароҳам оварда шудааст. бинои шӯъбаи бемориҳои сироятӣ дар шаҳри беморхонаи марказии ноҳияи лағш ҷойгир буда, бо дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади пешгирӣ ва ҳифзи саломатии сокинон аз бемориҳои гуногуни сироятӣ, хусусан COVID-19 бунёд гардидааст. дар шӯъбаи мазкур ҳуҷраҳои муоина, дорогузаронӣ ва бистаринамоӣ мавҷуд буда, табибони соҳибтаҷриба ба кор ҷалб шуданд. ҳангоми шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулон ин раванд имкон фароҳам овард, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар карда шавад. дар ҳудуди ноҳияи лағш дар баробари беморхонаи марказӣ 6 беморхонаи минтақавӣ мавҷуд аст, ки 261 нафар мутахассиси соҳа ва 57130 нафар аҳолӣ хизмат. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар дастуратҳои сокинон боздид намуданд. дар ин ҷо намунаи ҳунарҳои машинӣ, хӯрокҳои миллӣ, маҳсулоти нонӣ ва дар маҷмӯъ маҳсули дасти ҳунармандон ва дастуратҳои сокинони шаҳраку нӯҳ деҳоти ноҳияи лағш намоиш дода шуд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи лағш ҷиҳати расидан ба нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ дар соҳаи саноат, соҳибшоҳ рафтани сокинон, махсусан занону духтарони хонанишин бо ҷойи кори мувофиқ, рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва эҳёи ҳунарҳои қадимаи мардумӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардид ва имрӯз натиҷаҳо дар ҳамаи бахшҳо назаррас мебошанд. дар намоишгоҳ ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асосан намунаи зиёди ҳунарҳои мардумӣ аз қабили ҳунари гулдузӣ, кашидадӯзӣ, чӯбтарошӣ, маҳсулоти нонӣ ба монанди кулчаю фатир бо арбузаҳои гуногун, шириниҳо, чапотӣ, самбуса ва чанд намуди хӯрокҳои миллӣ, ки ба мардуми ин ноҳияи дурдасти Тоҷикистон хос мебошанд, муаррифӣ гардид. дар ҳамин ҷо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32-и ноҳияи лағш Муҳимма Зокирова суҳбати самимӣ анҷом дода, аз шароити таҳсил ва донишомӯзии ӯ пурсон шуданд. ҳангоми суҳбати самимӣ маълум гардид, ки Муҳимма дар мактаб бо баҳои хубу аъло хонда, донандаи забонҳои хориҷӣ мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулонро барои идомаи таҳсили ин фарзанди хушдоде дар яке аз муассисаҳои таълимии типи нав дар шаҳри Душанбе вазифадор карданд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи лағш ҷиҳати эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ҷалби ҷавонон ба ҳунарҳои қадима
ки аз давраҳои пеш то ба имрӯз нигоҳ дошта мешавад, тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. Дар ноҳия дар дораи солҳои рушди беҳод, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои ҳифз ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, санъати миллӣ, фарҳангу анъанаҳои хоси миллати тоҷик, муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ, марказҳои омӯзиши касбу ҳунар, коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ, адрасбозӣ ва нуқтаҳои намоиш ва фурӯши ҳунарҳои мардумӣ бунёд гардид, ки бо ин восита шароити кору хизматрасонӣ ба аҳолӣ беҳтар ва даҳҳо нафар бо ҷойи кор таъмин шуданд. Дар равзамон сару либоси миллӣ аз қабили чакан, атласу адрас, либоси ягонаи корӣ ва имкониятҳои сайёҳӣ соҳаи туризм, махсусан туризми кӯҳнавардӣ ва ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба мавзеъҳои зебои нотакрори ноҳияи Лакш иншооти зиёди хизматрасонӣ бунёд гардид, ки имрӯз аз чунин шароити мусоид сайёҳон истифода мебаранд. Сарвари давлат муҳтарам Омади Раҳмон зидди бордид аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ ва суҳбати самимӣ намуданд, ки миллати тоҷик дорои фарҳанги баланд, бунёдкору оғозгар ва меҳнатдӯст мебошад. Дар робита ба ин насли ояндаи Тоҷикистон, хоса ҳунармандону фарҳангшиносонро зарур аст, ки ин анъанаи меёбонамонро идома дода, барои эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби ҷавонон ба касбу ҳунарҳои қадима аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намоянд.